давоми 2 рӯз шаҳри Тирмизи ҷумҳурии Ӯзбекистон мизбони мусобиқаи байналмилалӣ оид ба кураш буд. Дар ин чорабинӣ намояндагони Тоҷикистон ҳам иштирок намуда, ҷойҳои намоёнро ишғол карданд. рӯзҳои 10-11 апрел дар шаҳри Тирмизи ҷумҳурии Ӯзбекистон 15-мин мусобиқаи анъанавии байналмилалӣ оид ба кураш ба хотири Ҳаким Тирмизӣ барои дарёфти ҷоизаи президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор гардид. Дар чорабинӣ 150 варзишгар аз 30 кишвари ҷаҳон дар 5 категорияи вазнӣ ширкат варзиданд. Дар қатори онҳо варзишгарони тоҷик ҳам иштирок намуда 4 медал, 1 тилло, 1 нуқра, 2 биринҷӣ ба даст оварданд. Медали тиллоро дар ҳайати Тоҷикистон Муҳаммадризо Қувватов дар вазни 60 килограмм сазовор шуд. ӯ дар қувваозмоии финалӣ Абдулазиз Ҳамроеви ӯзбекистониро мағлуб кард. Додохон Қурбоналиев дар вазни мутлақ медали нуқра ба гардан овехт. Ҳусайн Илсоҳзода дар вазни то 73 килограмм ва Неъматулло Арслонқулов дар вазни мутлақ медалҳои биринҷиро ба даст оварданд. Ғолибон бо медал ва ҷоизаҳои пулӣ қадрдонӣ шуданд.